ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони ҳамешагии канали Далер Офисер. хушомадед ба канали мо. дар ин аввал мо якчандта мушинро аз ҳар як нуқтаи Туркистон пешниҳод кардем барои шумо ҳамакиса тамошо кунед. дар комментария нависед ба шумо аз кадом марка ин мошин зиёдтар лозимад, мо комментарро мехонем, ҳамдора зиёдтар барои шумо пешниҳод мегӯем бачаҳо азиз. агар шумо хона, мошин, замин ки батарея техника компания доред, сураташро бо ҳамроҳи маълумотот дар ин WhatsApp имо экранда равон кунем, мо иншоалло реклама мекунем, фурӯхта метавем шумо. аз шумо як дастгирша бачаҳо, ҳамон лайкҳо равонен, видеонавора падилит сакнен, шумо бачаҳо ба зудӣ мошинашон фурӯхтам. фақат як лайк мо шеринар тамом шид. дар комментар нависед ба шумо аз кадом марка мошин лозима, мо ҳамроҳша зиёдтар барномаро мегирем, барои шумо пешниҳод мегирем. ҳама кас адуш дастгир кунед, мегзарем ба эълони мошин. эълони якум бачаҳо азиз, ваз 21 ноша ки бачаҳо дар комментария мехостем барои шумо мондем. дар ноҳияи Бобоҷон ва Фурӯбаст бо нархи 10,000 сом фурӯхта мешавад. солаш 88 солаи, моториш 1.4 бачаҳо, коробкаш механика. боз муомила дора, кузов седан. 10,000 сомон, 4 баллони 50-60%. ҳолати ин мошин беҳтарин, ваз 21 ношаш нахадоай. Техас мотор то 30.04.2024 дора бачаҳо. хай ба занг занен, касоне ки харидори конкретен чахчах кунен, 10,000 қа пул ам нестад. мо мегирем камтар аз ходш мекунем, ҳай кам мегарем бачаҳо азиз. танҳо харидори конкрет занг рафтаге модам хеле муроҷиат кардан. 10,000 сомонӣ дар кузови седан, моториш 1.4. сӯшош танҳо гази холӣ. бачаҳо аз ҳамон лайкҳо рамонен, видео нагзаронен, ҳамаи ҳамон мошина мондагием барои шумо тамошо кунем ба ҳазур. эълони дуюм, Hyundai Solaris ки айни ҳол дар бохтари Қурғонтепа мебошад, бо нархи 88,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. мошин фақат такси задаган, сӯшориш бензин газай, моториш 1.4 бачаҳо азиз. соҳиби мошино қайд кардан ки дар ҳолати хуб аст, чисти барои таксистано удобне зури бада. срочно пул дар кора гуфтан, илтимос кардан ки бояд срочно мошина фурӯшем. ягон кас агар бихара бо ягон мисол ягон мошин монтиян, болои ягон сум бутан мошина бигиран гуфтан. ҳама документош 100% қонун қоидагиай. дар кузов седан, коробкаш автоматика, моториш 1.4, солиш 2016. ҳай бо бачаҳо касоне ки мехарен, занг занен, чахчах кунен. ҳамбарадар эҳтиёҷ ба пул доштай. агар ки харидан натавонен, лайкҳо рамонем, падили сакнем, бачаҳо мошинро ба зудӣ бифурӯшад. ҳаминқадр дастгирӣ кунед шид бачаҳо азиз. мошини сеюм, Daewoo Matiz ки дар комментария бачаҳо мехоҳен. рости мо я 5-6 видеое ки намондесем Matiz-а, ина барои шумо марҳамат занг занен, муомила кунен бигирен бо нархи 16,500 сомонӣ. солиш 99-ай, моториш 1 литрай, 4 баллони 80%. мошин ба талаботи худаш ҷавобгоҳай. илтимос кардан харидори конкрет занг занен, намехаридагиҳо занг занен, нороҳат накунен. бисёре занг мезананд, намехаранд, нороҳат мекунанд, мегӯянд документиш пучидеги ҳамиха дар дорад. даруни мошин тоза хушроай, аккумуляториш созай, ҳолатиш хубай. мегирӣ ҳай мекунӣ, харидори занг занен, лобои хел чахчах мекунӣ, нашоти нархаш. дар кузови хечбек, светишам хели сафеди фасонай. солиш 99 сол, мошинча дар душанбеай. гази бензин қатъи мегардад, коробкаш механика. хай бо касе ки мехарад дар ҳамҷа номероям соҳиби мошина мондагием. занг занен, бо муомила кунен, модан маълумоти мухтасар додан, бо маълумоти муфассала метавонен аз соҳиби мошин гирен. хулоса ки мошин ҳолаташам ха бад нестай, қонун қоидаш хатие. занг зан, бо муомила ки бачаҳо. чорум мошин Daewoo Nexi ки айни ҳол дар бохтари Қурғонтепа бо нархи 22,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. краскаи хичай, аккумуляториш нав, ходовоиш нав, моториш звер, баллонош 70%. документиш шеринар пучидагиай. як документ мекунӣ, мошина мегирӣ, газометричиғи айро 120 мере. бо муомила дорам, мақсад ки арзон мешавад. занг занен, фақат дар ин рақамҳои 917 81 81 18 занг зан, боз нашоти нархҳош чахчах кунем бачаҳо азиз. ман бовар дорам ки бачаҳо бисёраш Matiz, Nexi, Lacetti, Priorada бисёр ҳавас дорем бачаҳо. зиёдтар аморо мемонем. ҳаррӯза соатҳои 19:00 ба вақти Туркистон тамошо кунем навораи маро бачаҳо азиз. фақат лайкҳо рамонен, дастгирӣ шава. дар комментария чанд комментон навис, кадом мошин дар кора мо мехоҳем, мошинро зиёдтар мемонем. панҷум мошин Opel Vectra B, акаи Амирҷон соҳиби мошин, айни ҳол дар Хуҷанд мебошад. мошинча бо нархи 37,000 сом фурӯхта мешавад. 4 баллони 80-90%. мошин ба талаби худаш 100% ҷавоб метаҳад. мегирӣ айпишти кор мешавад. илтимос харидори конкрет занг занен, намехаridагиҳо интересовад ки занг назанен. мошин ҳаматарафа қонунӣ кардаги 100% моториш Ecotec газ еврочар мебошад. ҳолати
Opel Tenji badai. Сӯзишвариш гази бензин, солиш 96 сола бача азиз. Моториш 1.6 коробкаш механикай. Хай Opel Vectra B. Хай боз занг занен хитон нашоти нархош чахчах кинен, мошина хариден, мора фурӯмӯш накунен. Я раҳмат биган, иншоалло мо розима шумо. Шумо ҳам дорен хона ва дар мошин дигар дошта шумо дарои кинем, мо иншоалло фурӯхта метавонем шумо да. Мошин навбати бачаҳо азиз. Mercedes-Benz C-Class ки айни ҳол дар Душанбе аст, бо нархи 40000 сомон фурӯхта мешавад. Сӯзишвариш бензин газе бачаҳо азиз. Дар кузов седан мошин дорои баллонҳои 70-80%. даруни мошин кушоди нормалия мегири, ай када мегарди, лӯбои ҷош қоидавияй. Дар ҳолати хуб аст. хулоса ки ҳама тарафа кардаги мошина бо нархи 40000 сомони савдо мешавад. Беҳуда нороҳат накунед, занг назанед, бо муомила мешавад. Мақсад арзон ҳам мешавад. моториш 1.8 литрай. касоне ки Mercedes хасен, занг занед, дар ин рақамо муомила кунед. коробкаш автоматика дар Душанбе мошинша. эълон навбатӣ. Toyota Axio бо нархи 89000 сомонӣ дар Душанбе аст. бачаҳо дар комментария зиёд хоҳиш мекунанд ки мошинои камтар хеле қиматтарак камонен. ма бораи шумо мисол кофтем, мондем бо нархи 89000 сомонӣ. сӯзишвариш танҳо бензини холия бачаҳо азиз. солиш 2008, коробкаш автоматика. яксола ҳуҷҷат, тонировка, 4 баллони нав, кондитсионериш ях, изолаи бадай, печка ва дигар қисмҳош ҳама тарафа кор мекунад. ҳолати мошин дар ҳолати техникае. хулоса мегарда конкретни ба талабҳои худаш ҷавобгор. солиш 2008, сӯзишвариш бензини холи газ задагӣ нестанд. Toyota Axio дар Душанбе. хай бо занг зад, чахчах, коробкаш автоматика, моториш 1.8 литра. касоне ки харидор ҳастен, занг занен, муомила кунен. аз номи канали мо гам, иншоалло арзон ҳам мешавад барои шумо. мегзарем ба мошини навбати ВАЗ Priora шерои нар барои шумо бо нархи 35000 сомонӣ. дар комментария мехоҳанд ки ҳам мошина зиёдтар ва зиёдтар монем. сӯзишвариш бензини холи солиш 2011 сол, кузов хеҷиби бачаҳо азиз. срочна фурӯшай, ягон айб надора. мотор, коробка, ходовои кузов 100%, 4 баллони нави 100% бефоида, ғам натен, арзон намешавад. 35000 сомонӣ. боз амин соҳиби мошина муроҷиат кунед, маълумотои иловагира гирен, суратоша занг занед, чахчах кунед, мошина бахаред. Priora хароб барои шумо ина маромат гирем. дар Душанбе сӯзишвариш бензини холӣ солиш 2011. коробкаш 1.8 литр. моториш 1.8, коробкаш механика. мошини навбати мо дӯстон азиз. ВАЗ 2114 бо нархи 19000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвариш бензин газ, солиш 2007 сол, кузоваш хачибекай. соҳиби мошина акай фирӯзшоҳ, занг занед, аз номи канали мо иншоалло бо ягон мошина мегзарам. моториш инжектор нав кардагай. ленобод мерай, хуҷанд мерай, пумир мерай, киҷой мерай мега, понни гизалай бадай, лабойҷа мерава. ҳуҷҷаш наҳмоҳай, 4 та калонкай гизала задагай. харидор аниқ занг занед, срочно сундакорай, бо чахчах мекунем. салом тамошобинони азиз, ба маълумоти шумо мерасонам ки ҳамин бародари мо архитектор ё лоиҳакаш мебошад. лоиҳаи ҳамаи намуди биноҳоро месозад. шумо замини ҳавлигӣ доред, аммо намедонед чӣ гуна хона созед ва ё мағозаву иншоотҳои дигар, пас ба ин бародар муроҷиат кунед. барои шумо лоиҳаи дилхоҳ иншоотро тартиб медиҳад. бародар қайд карданд ки лоиҳаи шуморо аз ташхиси экспертизаи давлатӣ мегузаронад ва 100% кафолат медиҳад. рақамҳои ватсапи бародар дар рӯи экран ҳаст. марҳамат, муроҷиат намоед.